сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия дар ҳамбастагӣ бо Институти шарқшиносии Академияи илмҳои Русия конференсияи илмии амалиро доир ба ҳаёт ва фаъолияти академик Бобоҷон Ғафуров баргузор намуд. Дар кори ҳамоиш доираҳои илмиву эҷодӣ аз ҷумла шоирону нависандагон, олимону муҳаққиқон ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти олии Русия иштирок доштанд. Зикр шуд, ки саҳми Бобоҷон Ғафуров дар инкишофи илму фарҳанги Тоҷикистон ва илми шарқшиносии асри 20 ниҳоят бузург аст. Бобоҷон Ғафуров тамоми ҳаёт ва фаъолияти худро дар ҷодаи таҳқиқи анъанаҳои давлатдории тоҷикон, гузаштаи чандин ҳазорсолаи халқи тоҷик, мақом ва ҷойгоҳи таърихии тоҷикон дар илму адаб ва фарҳангу тамаддуни башарӣ сарф намудааст. Заместитель директора Института востоковедения РАН по науке Роман Наталья Геннадьевна. Бобоҷон Ғафурович Ғафуров – это целая эпоха в жизни нашего института. У нас вообще, мы так говорим, что у нас в институте было два великих директора. Один директор – это Бобоҷон Ғафурович, а второй директор – это Евгений Максимович Примаков. В нашем архиве мы храним много материалов, связанных с Бобоҷон Ғафуровичем. Часть уже интересных материалов мы передали нашим таджикским коллегам. Сейчас мы показываем выставку архивных фотографий Бобоҷона Ғафуровича. Мы в прошлом году приезжали на открытие музея, на открытие памятника. Это все очень было интересно, замечательно. Памятник потрясающе красивый, очень красивый музей после реконструкции. Богатейшая коллекция совершенно, сделанная с такой любовью, с таким уважением к Бобоҷону Ғафуровичу в Худжанте. Нам все это очень понравилось. Для нас Бобоҷон Ғафурович прежде всего живой человек, который своим умом, своей мудростью, своей добротой изменил жизнь очень многих наших коллег. Он принимал людей в аспирантуру, он помогал пробивать им квартиры, публиковал их книги. Он сделал огромную работу для наших людей. И это, конечно, наша благодарность всегда останется у нас в институте, в наших стенах. барои фаъолияти барҷастаи давлатӣ ва хизматҳои бузургу шоён дар инкишофи илму фарҳанг, худшиносии миллӣ ва ифтихори ватандорӣ ба Бобоҷон Ғафуров 8 сентябри соли 1997 бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон унвони олии қаҳрамони Тоҷикистон дода шуд. дар рафти чорабинӣ олимону коршиносони сатҳи байналмилалӣ бо маърузаҳо баромад намуда доир ба хизматҳои Бобоҷон Ғафуров дар самти муаррифии халқи бо фарҳангу тамаддунофари тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ибрози андеша карданд. мас дар давраи сарварии академик Бобоҷон Ғафуров дар илми ховаршиносӣ як таҳаввулоти бузург, дигаргуниҳои бузург ба амал омаданд. вақте ки Бобоҷон Ғафуров директори институти ховаршиносӣ таъин шуд, дар ин манпажӯҳишгоҳ ҳамагӣ 70-75 нафар кор мекарданд ва дар даврае ки Бобоҷон Ғафуров сарварӣ карданд, шумораи кормандони пажӯҳишгоҳ то ба 800 нафар расид ва ин албатта ин як хизмати бузурги Бобоҷон Ғафуров аст. дар доираи баргузории конференс либосҳои миллии тоҷикӣ, ҳунарҳои мардумӣ, аксҳо аз ҳаёту фаъолияти Бобоҷон Ғафуров ва шоҳасари ӯ тоҷикон ба намоиш гузошта шуд. Зафар Қаймзода, Хуршеди Саидаҳмад, Ҳабибуллои Хушбахт, Федератсияи Русия барои барномаи иттилоотии ахбор.